میگن در اینترنت خیلی کار کردن دروغه. سلام علیکم برادران. از یک پروگرام بر نشانتون میدم چه خیلی پول کار میکنی در اینترنت. программаш Play Market ҳастак. оне ки бояд пешаи программаро скачат кардан бояд регистратсия кунӣ. Регистратсия силкаша таги ҳамин видеонда мемонам. через ҳамун силка медурӣ ҷои регистратсия мебурӯя. вақте силка қатъи ки омадӣ ин ҳамиҷа меоя. инҷа ҳамаш навистагӣ метунӣ ин видео тамошо кунӣ чӣ хел ҳаст нест. баъд ҳамиҷа ҷои регистратсия ина меай ваш эмайл гуфтагиай шумо инҷа ман навистагиам ҳамин хел шумо метавонед электронни почтаи худтона бизанед чӣ хеле ки мефоратон. инҷа ҳамаша гуфтагиай чӣ хел кор мекунӣ чӣ хел намекунӣ. вақте эмайл ки задем почта яъне эмайл ёки gmail ягон почта дошта бошед любоиш фарқ надора мешава ки дар ҳамун письмо бирава ҳамун хат дар ҳамун биравада подтверждение. ин чира меҷиқӣ ки яъне робот вақте ира ҷиқидӣ начад зарегистрировать сауза меҷиқиш инҷа як бори дига подтверждать менӣ. бо як бори дига меҷиқӣ дар ҳамун эмайле ки шумо мондагиен дар ҳамун письмо мерава. ҳамин хел ҳамин почтанда ҳамин парол меояд. ин ҳамин 8s ҳамин ҳама ин ҳамин парола. инро скопировать мекунӣ. баъд инҷа активировать гуфтагиай и войти ҳамонда медурой вай худаш уже активировать мешава. барои программаш Play Market ҳастак. ин ҳамин болонда номаш мебуроя ҳамин Play Market ҳамин номро мезанӣ скачатш мекунӣ. ин ҳамин хелаи номаш Globus заработка. Play Market ҳамин хел медуроя ҳамин хел мезанӣ. ҳамин уже скачатш кардагиам шумо скачат кунед. агар як чиз аҳамият додагӣ бошед аввали ҳамин видеоро сар кардан баланси ман чанд қабад ин авази чанд кашидагиа. агар як рӯз товега агар кор кунӣ мумкин $10 $5 $6 ҳеҷ зависитаи худто мекунад. инҷа чӣ хеле ки кор мекунӣ ҳамин постоянно гирён места шумо дар реклама подават мекунад. шумо рекламаро тамошо мекунед ёки тамошош накунед просто закритиш мекунед. вай омад уже пулаш қатъи шад уже чӣ мекунад дар баланси шод мегзарад. баъд метавонед через WebMoney ёки PayPal через ҳамиҳо пула бигзаронед дар худат. ин ҳамин программаро скачат мекунед ҳамин хелай ҳамин болошда логинта мезанед. логини мисол логин ҳамун электронни почтаи мондагӣ будӣ ҳамонро ина мисол мезанед. тагишда паролро скопировать кардагӣ будем ку ҳамонро тамом готово меҷиқӣ уже рабочий местад мебуроя. як бор дига напоминать кунам бачаҳо ки силкаш дар таги ҳамин видео ҳастак барои регистратсия. таги ҳамин видеонда медурем силка ҳамун силканда медурем регистратсия мекунед логин парол мегиред ҳаминҷа мезанед. чӣ хеле телефонда мешава ин программа дар ҳамаи телефонҳо мешава ғайри Sony Xperia 3. телефон Sony Xperia 3 намешава дига дар ҳамаш мешава. хай бародаро саломат бошед. агар ягон чизи нофаҳмӣ бошад комментария бинависед. бахшидагинда ёрдамтон мекунам. саломат бошед. то боздид.